маслиҳат барои занҳо ва бонувон аз ниқобҳои махсусе ки барои мустаҳкам ва мӯйҳои осебёфта истеҳсол шудааст худдорӣ намоед. норасоии витамин ва минералҳо дар организм сабаби ҷиддии рехтани мӯи сар мегардад, бахусус норасоии витамини Б дар организм. норасоии витаминҳо ба сурат ва саломатии инсон таъсири сахт мерасонад, хусусан мӯйҳо ҷилои худро гум карда, берангу заиф, нохунҳо зудшикан, пӯст хушку пур аз нарак мегардад. илова бар ин ранги пӯст коҳида, пашмурдаву халта мезанад. дар ҳолати норасогии витаминҳо нури чашм хира ва таги чашмон сиёҳ мешавад. барои шумо имрӯз тавсияи ман яке аз бадҳои беҳтарини ширкати Faberlic истеҳсоли ширкати Faberlic комплекс для укрепления волос и ногтей. бонувони азиз, метавонед аз ана ҳамин бадҳо барои худ гирифта истифода баред барои мустаҳкам кардани мӯйҳои зебои шумо ва нохунҳоятон.